Мардак ба шаст айкор мебиёяд. Санавбар, санавбар. Куҷода мегардӣ? Тез ҳамун ҷинси маро биёр ки сирои зона шикофай, я нимои кисишам шикоф шикофай кун мод ҳамун. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёбем, ки ссылкаш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Салом биродарои Шермуҳаммадҷон. Рӯзи хуш, саломатӣ бардавом бар шумо таманно мекунем. Мардак ба шаст айкор мебиёяд. Санавбар, санавбар. Куҷода мегардӣ? Тез ҳамун ҷинси маро биёр ки сирои зона шикофай, я нимои кисишам шикоф шикофай кун мод ҳамун ҷинси биёр. Э вай ҷинси ма ҳамс мардаки ҳамсояро додум, вай се равно туда маъқул набуд, редки редки мепӯшидиша. Иреби, иреби. И худозадаро би ҷинси маро маъқул нест, гуфта бибар ҳамсояро бите. Э санавбар, ин ҳамин очи таммада маъқул нест, бибар ҳамсояро бите. Мардаки бечора айкор мебиёяд оста оста хонаш бенастрени хай мешини сари дарсахон я уженчи мекунад, гавна мезанад, сар сукут. Гуфтай занак, ма тара изменят кардам. Занак ҳамаха тарафи жан нигоҳ мекунад, мега ман тара изменят кардагиам. Мардак мега 1 апрел. Занак мега не, ма где-то 7 феврал буда. Биродарои азиз, як лаҳзаи меҳру муҳаббат бо ҳамроҳии Шермуҳаммади Ёвон. Ба ҳаматон тани сиҳат, саломатӣ бардавом таманно мекунем. Марҳамат, вақтҳои бекоритонда кам-кам омада инҷо тренировка кунед. Як одамам дури парк қатиянам халалам хали саҳар буд меша ҳамин тротуар қати меро одами гузаштагиро як шапалоқ мезанад. Одами гузаштагиро як шапалоқ мезанад. Як рӯз ҳамун дарошка як биродар айёвон омадааста ки яба гарени ҳамин рафтааст, қанато тидан халам хал рафтааст. Кифтишият мезанад. Ёвонӣ мегӯяд братан, ту чӣ кор кардасӣ? Пешта нигоҳ намекунӣ, як гуфтай баги хата иҷа. Намедонӣ, ма тренировка мекунам, ма зал дорум, ма мастеру, ма чемпиону. Ёвонӣ ҳам хезиқ шудай. Гуфтай ту матч мекунӣ, гуфта ба ҳамрам хеле зидда мери. Ма ёбур террорист мешам. Ба ма оно шиго чулм дар дастам дури ҳами парк да багардум.